Ту дар куҷое, ҷӯраҷон? Баъди ба Истанбул омаданам фақат туро мекобам. Занг мезанам, ҳеҷ ёфта наметавонам. Ҷӯраҷон, дар таххона зиндагӣ мекунӣ магар? Ҳамин хел. Аз паси ҳарифони бадкорем. Бӯи онҳо аз бӯи партовгоҳ ҳам бадтар аст. Худо бахшад, тавба, тавба. Дар пеши ин неъмат даҳонамро вайрон кардам. Гир крем-панир низ ҳаст. Чӣ рӯзҳое буданда, зери як кӯрпа мехобидем. Ту тамоман тағйир наёфтаӣ? Замоне буд, ҳушат парешон, дар мазор омада хоб мекунӣ, намедонам. Ту дар мактаб ҳамин хел будӣ магар, ошно? Худат чӣ? Ман ҳамчунин. Барои миллатамон ба даруни оташ низ медароем. Ягон ҷоят месӯзад, албатта. Ба фикрам, хонадор нашудаӣ, а?